Гапа бисёр дароз мегирӣ, кӯтоҳтар гап зан, сода карда. Ман фикр мекунам дига айда сода карда гап задан намешавад. Ман метавонам аз Узбекистон ба Русия равам. мо дар Москва ҳастем. Чӣ хел ба ҳамун ширкат муроҷиат кунем барои кор? Оё мехоҳӣ риши худро зиёд намоӣ? Ё мехоҳӣ мӯи сар аз рехтан монад? Ё мехоҳӣ доғҳои сафеди баданро нест намоӣ? Ва ё мехоҳӣ худро фарбе ё хароб кунӣ? Пас ба шумо софсавдоро тавсия медиҳем. Ва ё шахсоне мехоҳанд ҳиҷома кунанд, ё равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунанд, ва ё капсулаи алҳадая. Ба софсавдо муроҷиат намоед. Доруҳо доставка низ карда мешаванд. Рақамҳо дар рӯи экран. Аз номи юристиҷаи муроҷиат кунед, тахфиф дорад. Бо софсавдо бошед. Офиси софсавдо дар Питер ва Москва. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали юристиҷаи. Навори имрӯзаи мо оиди парвозҳо аз Узбекистон ба Федератсияи Россия метавонанд то 14 адад зиёд шаванд. Яъне ки миёни Ҷумҳурии Узбекистон ва Федератсияи Россия парвозҳоро зиёд мекунанд ва дар ҳамин мавзӯъ як чизи дигарам қайд кардан мумкин ҳастае ки бисёре аз шахсиятҳо савол пешниҳод мегардонанд, оё роҳи заминӣ аз ҷониби Тоҷикистон бо Узбекистон кушода шудагӣ ҳаст ё ки не. Бародарони азиз, дар сафари президенти Ҷумҳурии Узбекистон ба Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин чиза ба қайд гирифта буданд ва як созишнома ба имзо расиданаш дар ҳамин маврид буд ки роҳҳои заминӣ кушода шавад. Яъне рӯзҳои наздик бояд микроавтобусҳо ва автобусҳо мусофирбарира аз Тоҷикистон ба Узбекистон ва аз Узбекистон ба Ҷумҳурии Тоҷикистон шурӯъ бигардонанд. Узбекистон ҳамчунин мехоҳад ҳаракат тариқи роҳи оҳани мусофирбариро барқарор кунад бо Федератсияи Россия. Чӣ хеле ки мо дар аввал гуфтем, парвозҳо аз Узбекистон ба Федератсияи Россия 14 адад зиёдтар мешаванд ва ҳамчунин мехоҳад ки роҳи оҳанам бо Россия кушода кунад. Дар ҷараёни ҷаласаи дуюми комиссияи муштарак дар сатҳи сарони ҳукумати Россия ва Узбекистон ки имрӯз дар Москав идома дорад, сарвазир Абдулло Орипов пешниҳод кард ки шумораи парвозҳои мунтазам аз Узбекистон ба Россия ба 14 адад дар як ҳафта расонида шавад. Ва инчунин қайд намуданд: мо аз тасмим барои афзоиши парвозҳои мунтазами миёни Узбекистон ва Русия изҳори сипос мекунем. Мо пешниҳод менамоем ки дар ин самт корҳои муштарак идома ёфта шумораи парвозҳои муқаррарӣ дар асоси бо риояи талаботҳои карантинӣ дар як ҳафта ба 14 адад расонида мешаванд. Ва инчунин қайд намуданд мумкин аст ки байни Тошкент ва Москав аз 10 июн парвозҳоро зиёд кардагӣ буданд ки Тошкент ва Москва дар як ҳафта танҳо 2 парвоз мекард тамом. Айни ҳол бояд дар як ҳафта то 14 парвоз муқаррар карда шавад. Узбекистон ва Россия ё ки аз Россия ба Узбекистон. бародарони азиз, акнун комментарияҳое ки савол нависонден мехонем бо диққат гӯш кунем. Раъно нависай: ассалому алайкум акаи Сорбон Сафаров, ҳаррӯза видеоҳои шуморо интизорем ва тамошо мекунем. Ака, ман метавонам аз Узбекистон ба Русия равам ҳамроҳи фарзандонам? Ҳамира ҷавоб мегуфтем. Пешакӣ раҳмат ба шумо. Албатта ки Ҷумҳурии Узбекистон иҷоза додагӣ ҳастае барои шаҳрвандои Тоҷикистон, яъне ки через Узбекистон ба Россия парвоз кардан. РБ нависай: салом акаи Сорбон, созен хубен? Акаи Сорбон через Турция Россия рафта мешава? Савол да ҷавоб диҳем. Пешакӣ раҳмат. Турция бо Россия аллакай парвозҳоша кушода кард. 3 рӯз мешава ки парвозҳои муқаррариш барқарор шудагӣ ва парвозҳои чартерирам низ идома дода истанд. Нафароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва агар аз дарди дандон азият мекашанд, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Ба ҳама намуд дарди дандон муолиҷа месозанд. Аз номи юристиҷаи муроҷиат кунен, скидкатон мекунанд. Стоматологияи бародарони тоҷик дар шаҳри Москва. Ислом Тиҷек нависай: ягон номерошона монку ака. Номерои ширкат барои кора дар назар дорад. И ки мо дар як мавзӯъ мо гуфтем, аз Федератсияи Россия ширкати сохтмонии Пик Модул барои муҳоҷирора, барои тоҷикора ба муҳоҷират бурдан омадагиай ва ин шахсият номерошона пирсидагиай. Мутаассифона ман рақамошона намедонам, дар ҳамун видео адресошона гуфтагӣ ҳастам. Вале айни ҳол буд шидагиай номнависиву ба қайдгиришон дигар номнавис намекунанд. То рӯзи 23 номнавис мекарданд тамом. Ҷамик Саидов нависай: фирмаи Пик увереняй, бехавотир рафтан гирен кор. Минус нависай: салом акаи Сорбон, дар бораи Агринвестбонк маълумот бутед.
бародари азиз, дар бораи банкҳои муфлисшудае ки дар ҷумҳурии тоҷикистон қарор доранд ва шахсиятҳое ки пул мондагиянд дар ҳамун банкҳо шурӯъ карда аз ҳамин рӯз аввалин бонки муфлисшуда, яъне Тоҷик Содирот банк, шаҳрвандое ки пул мондагӣ буданд пулашона баргардонидана сар карда. Ва дар бораи Агроинвест банк оли маълумот нестай бародар. Шарипов нависад: салом алейкум ака, пешакӣ раҳмат, илтимос ҷавоб тен. Ростае ки роҳи Тоҷикистон Россия маҳкам шида 7 июлда билет дорум. Пешакӣ раҳмат ака. Маҳкам шидагӣ нест бародар, ягон тағйирот ҳам ворид шидагӣ нестай дар ин мавзӯъ. Одинаев нависад: салом бародар, мо дар Москва ҳастем. Чӣ хел ба ҳамун ширкат муроҷиат кунем барои кор? ӯ ширкат ба ҷумҳурии Тоҷикистон аъзои комиссия роҳикардагӣ буд ва номнавис мекарданд танҳо шахсиятҳое ки дар дохили Тоҷикистон қарор доштанд. шахсиятҳое ки дар Россия қарор доранд барои ӯ шахсиятҳо тааллуқ надоштанд мунаввори мо. бародарони азиз, мехом дар байни ҳамин мавзӯъ як чизи дигара ба ҳамаи шумо хотиррасон кунам. мо чӣ хеле ки гуфтагӣ будем дар як моҳ якта ё дута навори кӯмак, яъне навори хайр ба шумо пешниҳод мегардонем. мисол ягон шахсияте ки ниёз дора ё ки муҳтоҷ астаи ба кӯмаки мову шумо, мо гуфтем ки ба навор мегирему, аз ҳолаш бохабар мешем ва бо дастгирии шумо ҳамун нафара кӯмак мекунем. имрӯз як каси дигара ба шумо тавсия метиҳем бародаро. мутаассифона ман ира навор карда натонистам худам, чунки дар Федератсияи Россия қарор дора. и бародармон дар Россия қарор дораву ягон документ надора. аз ҳисоби документ надоштанаш ягон ҷо кор намегиранаш ки пул кор кунад. ва дар Россия бо ҳамроҳи 3 фарзанду оилаш қарор дора. мехоҳад ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон биёя. пули билет надора бародаро. ва аз ма хоҳиш кард ки ҳамин чиза дар видео бугум. ҳар касе ки хоҳишмандай ва ҳар касе ки мехоҳад ҳамин бародара кӯмак кунад, бародари тоҷик мона, рақамҳои ватсапаш ҳастай. дар ватсапаш бо худаш ҳамсӯҳбат бишед. касе ки чанд сомоне метавонад кӯмакаш кунад. ва мисол агар ягон кас рақамҳои карта парсиданӣ бошед, ма рақамҳои ватсапша мемонам дар рӯи экран, бо худаш ҳамсӯҳбат бишед ва рақамҳои карташа ай худаш бипирсен, кӯмакаш кунен. иншааллоҳ ки савобаш ба шуморо ҳам мерасад, чунки ҳамроҳи 3 фарзандаш дар уҷа қарор дора. бо ягон ҷо кору фаъолият намекунад ва документ ҳам надора. мехоҳад ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон биёя, кӯмак кунен ҳар касе ки чӣ қадар маблағе метавонад. рақамош да ё занг бизанен ё да ватсапаш бинависонен. қаҳорзода Ҷамшед нависад: салом акаи Сорбон, оиди роҳҳои заминӣ ягон хабар нест. пешакӣ раҳмат. оиди роҳҳои заминӣ мошина дар назар дошта бошӣ, ягон ахборот нест бародари азиз. раҳимова нависад: гапа бисёр дароз мегирӣ, кӯтоҳтар гап зан, сода карда фаҳмон дудар. ман фикр мекунам дига аида сода карда гап задан намешавад. осон фаҳм дига аида фаҳмонда намешавад. агар камира мушкил бошад суханои ма, хубтара ки тамошо накунен, ӯ беҳтаре, барое ки намефаҳмед. аида ма зиёдтар содаву озоду ба лаҳҷаи кӯчагӣ гап зада ё фаҳмонда наметавонам дига. фарух нависад: салом додар, сози границаи Тоҷикистону Қирғизистон кай кушода мешавад? ягон маълумоти аниқ ҳаст? мумкин президенташ ба ҷумҳурии Тоҷикистон биёяд, дар ин мавзӯъ ҳам суҳбат шавад. оли аниқ нест. ягон чи президенти Қирғизистон ба ҷумҳурии Тоҷикистон сафар кардан, яъне рӯзи 29 ҳамин моҳ. раҷаб лайф нависад: салом алейкум акаи Сорбон, аз шумо хело миннатдор ҳастам. худованд ҳамеша дар пушту паноҳаш нигаҳдор бошад, ҳама вақт ба пеш паноҳ ба худо. ҳазор раҳмати калон ҳар як шахсияте ки моро дастгирӣ мекунад ва суханои хуб менависонад. шарипов бахтиёр нависад: ассалому алейкум акаи Сорбон, худо розӣ боша аз шумо. мо 10 сола депортем, амнистия мешава барои мо. ному фамилияро алиш кардам. ягон аэропорт вазъият чӣ хел боша? раҳша нишонте ака. барои ному фамилияро алиш кардан дар чандин видеоҳо гуфтагиам ки дар ҳоле ки ба ному фамилияи пештарат дар Россия будиву ва отпечатки споридагӣ бошӣ, ба ин номи алиш кардагит бираю бо отпечатки биспорӣ, аллакай дар ба задани ва ё меброяву ҷаримаи калон мекунанд, мумкин идофи якумра депортатсият кунанд. ва дар бораи 10 сола депорт амнистия мешава ё ки не, ягон ахбороти нав нест бародар. даврон нависад: ассалому алейкум, баъди 3 июл Россия маҳкам шуда карантин мешава. ҳамин гап ростай? бародар, агар ки ягон ахборот шид, агар карантин шиданӣ боша, ман ҳатман ба шумо пешниҳод мегардонам. тамошобинони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем. дар канали мо обуна шидана фаромӯш накунен ва видеоҳои нави моро интизор бошед. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.